ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо реаксияи Ҳабиб Нурмагомедов, Генри Сехудо, Самандар Муродов ва боз якчанд дигар ҷанговарони UFC-ро дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовский омода кардем ва дар охири навор ман фикру ақидаи шахсии худро оиди ин муҳориба баён мекунам. барои ҳамин ба касоне ки фикру ақидаи ман шавқовар бошанд, метавонед дар охири навор тамошо кунед, чунки дар он ҷо оиди якчанд фактҳои аҷиб ҳам гап мезанем. ҳозир бошам моро бо лайк ва комментария дастгирӣ кунед. бале дуруз исламро шикаст додан. Табрик Александр Волконовский 100%. Самандар Муродов, Ислам Махачев шер. Ҳабиб Нурмагомедов роста беҳтарин. ин чизро дар муҳорибаи вазин ва конкурентӣ зидди беҳтарин ҷангори фаъол дар ҷаҳон исбот кардӣ. ҳамеша ҳаст корҳое ки бояд дар болояш кор кунӣ, аммо ин тариқ дар ин намуди варзиш солҳои дароз мемонад. танҳо дар ёди худ гирен ки рейтинги беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазнро аз Евразия дар тамоми таърихи муҳорибаҳои омехта кӣ роҳбарӣ мекард. ин гуна одамон якду то буданд ва ислам аллакай дар ин рӯйхат аст. то аллакай таърихи бародар Ислам Махачев, Александр Ракич. хонумон ва ҷанобон, акнун мо шоҳи нави пан-фурпан дорем. Табрик Ислам Махачев. Билол Муҳаммад. Алҳамдулилло. Энстил. мухлисон ягон вақт қаноатманд намешаванд. аввал мегуфтанд ки ислам бисёр гӯштин мегирад, баъд мегӯянд ки не, ӯ бисёр зарба мезанад ва дар ин ҳолат ҳам онҳо розӣ нестанд. афсӯс. Генри Сехудо. эҳтиром ба Ислам Махачев ва Александр Волконовский. ин яке аз муҳорибаҳои конкурентӣ дар таърихи варзиш буд. Усман Нурмагомедов. беҳтарин ҷанговари сайёра. ин муҳориба беҳтарин буд аз ҳама муҳорибаи конкурентӣ дар карьераи ислам, аммо бе чунин муҳорибаҳо боло рафта намешавад. туро табрик мекунем чемп Ислам Махачев, шоҳи пан-фурпан. шояд ту боз барои як камарбанди дигар ҳадаф мемонӣ. ин буд дӯстон реаксияи баъзе ҷанговаро. ҳозир боша оиди худи муҳориба гап мезанем ва дӯстон биён аз корҳои хурд аммо хеле муҳим оғоз мекунем. ин муҳориба байни якум рақами пан-фурпан ва дуюм рақами пан-фурпан буд. пан-фурпан дӯстон яъне беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазн. ислам дар тамоми карьераи худ ҳамагӣ як бохт дорад. Волконовский ҳам як бохт дошт, аммо Волконовский дар UFC то ин муҳориба боре ҳам шикаст хӯрдагӣ набуд ва ин аввалин мағлубияти ӯ дар UFC шуд. яъне дӯстон Волконовский рақиби оддӣ набуд. ӯ беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазн дар ҷаҳон буд. ва дуюм ин ки волк греплинги хеле хуб нишон дод. хеле ва хеле хуб. боварӣ дорем ки ӯ Ислам Махачевро дар ҳайрат монд. ҳамчунин Ислам дар ин муҳориба зарбазании хеле хуб нишон дод ва дар ин муҳориба мо дида тавонистем ки зарбазании ӯ аз зарбазании Ҳабиб дида зуртар аст. аммо гӯштини ӯро бо гӯштини Ҳабиб баробар кардан номумкин аст. мегузарем ба дигар факт. то ин муҳориба ягон ҷанговар ин қадар зарба ба Ислам Махачев задагӣ набуд. ҳамчунин волкро ягон кас 2-3 маротиба дар як муҳориба ба нокдаун равон кардагӣ набуд. худи волк тасдиқ кард ки ислам ӯро чанд маротиба бо зарбаи даст аз по афтонд ва ин чиз ӯро ҳайрон кард. дар натиҷа дӯстон, ман бо қарори доваро розиам. ҳозир мегӯм ки барои чӣ? агар мо ба статистика назар кунем, пас волк 174 зарба задааст ва 100 тои ин зарбаҳо ба нишон расидааст. ислам боша 130 зарба задааст, 88 тоаш ба нишон расидааст. ана зарбаҳои дақиқи Волконовский 36 то аст, аз ислам боша 46 то. Волконовский 2 маротиба кӯшиш кард ки текдаун гузаронад, аммо исламро афтонда натавонист. ислам боша 7 маротиба кӯшиш кард ки текдаун гузаронад ва 4 маротиба бо муваффақ ин корро карда тавонист. дар панҷум раунд дӯстон аз тарафи волк текдаун набуд. ислам аз зарба афтид, на ин ки ӯро ба замин афтонданд. доварои чизро ҳамчун нокдаун ҳисоб мекунанд, на ин ки ҳамчун текдаун. мегузарем ба идора дар замин, аниқтараш идораи фаъолона. ислам 5 дақиқа Волконовскийро дар замин идора кардааст, а волк боша 5 сония. ин дӯстон ҳамон лаҳзаҳое ҳаст ки доваро ба инобат мегиранд. шумо метавонед ки дар замин 15 дақиқа бошед, аммо агар ки амал набоша, ин чизро ба ҳисоб намегирам. ана акнун дӯстон мегзарем ба раундҳо. якум ва дуюм раундро ислам гирифт. сеюм раунд раунди хеле наздик ва баробар буд ва доварон метавонистанд ки ба любой ҷанговар ин раундро диҳанд. барои ҳамин ман ин раундро ничия ҳисоб кардам. чорум раундро пурра Ислам Махачев гирифт. ана панҷум раундро боша Волконовский пурра гирифт. ва боз дӯстон, ба ғайр аз доварони UFC, доварони 29 кишвари дигар фикрҳои худро оиди ин муҳориба гуфтанд ва шумо дар рӯи экранҳои худ дида истодаед.
аз ин 29 довар 23 тоаш исламро ғолиб диданд ва танҳо 6 тоаш волгро ғолиб диданд. барои ҳамин дӯстон фикр мекунем ки дар ин муҳориба ислам махачев сазоворона ғолиб шуд. ва дӯстон дар охир чӣ гуфтан мехостум? шояд баъзеҳо муҳорибаи осон интизор буданд, аммо волк ҷанговари оддӣ нест. ӯ то ин муҳориба 22 ғалабаи пайдарҳам дар умум, 12 ғалабаи пайдарҳам дар юсӣ дошт. ва албатта ки ин муҳориба бояд ки чунин муҳориба мешуд. шахсан худи ман ба ғалабаи ислам махачев бо қарори доваро интизор будум ва ин муҳориба маро ҳайрон накард, чунки ман медонистум ки волк ҷанговари хеле ва хеле сахт аст. ана шахсоне ки муҳорибаи осон интизор буданд ва фикр карданд ки ислам волкро ба осонӣ мезанад, онҳо дар ҳайрат монданд. акнун дӯстон боз ба як факти дигар назар мекунем. ду рақиби охирони ислам чӣ гуна ғалабаҳои пайдарҳам доштанд. Оливера 11 ғалабаи пайдарҳам дошт. Волконовский боша 22 ғалабаи пайдарҳам дар умум, 12 ғалабаи пайдарҳам дар UFC дошт. барои ҳамин дӯстон гуфта мешавад ки ин муҳорибаи осон набуд, аммо ин муҳориба барои ислам дарс шуд ва ӯ акнун фаҳмид ки боз ҳам сахттар шуданд дар кор. ва дӯстон, ин муҳориба байни ду беҳтарин ҷангвари ҷаҳон буд ва онҳо дар ин муҳориба исбот карданд ки онҳо беҳуда якум ва дуюм рақами панд фур панд нестанд. дӯстон, ин буд фикри ақидаҳои шахсан ман. шумо метавонед ки ба фикри ақидаҳои ман розӣ бошед ва метавонед ки розӣ набошед. барои ин чиз комментария ҳаст. метавонед фикри ақидаҳои худро дар комментария бе ҳақорат, бе ягон сухани дағал ва қабеҳ нависед. дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.